ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатӣ хубай духтарако. Анами магазин ламираж омадагем. Ҳами либосои фасон дора. Марамат аксия ҳам доранд. 100 сомон ана тараф киртоошон. И тарафш бошад 200 сомони шидагиай. Озиб дохили магазин медроем бо маш мода пурра нишон метам ки чӣ доранд. Бори новинка овардагиан. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12-12 рӯ барои 5 қатор мешава. Ина 61 магазин. Марамат хоҳишмандо биёед. Ина тараф чӣ киртае ки мебинен, ино киртои 500-600 май бори гуанҷоан. Ози боша размер ки мондагӣ нестай, ҳамаша 200 сомон кардагиан. Марамат духтарако хоҳишмандо киртои фасонан. Ино халадокай материалшон хушрӯан. Ина ин киртару башкошонам аҷоиб ваяй фасонакай. Нархаш 200 сомон. Кадомша мебинен 200 сомон. И тарафш бошад 100 сомон. Ози аввал распродажошона нишон диҳем, баъд бо новинкаҳора пешниҳод мекунем. Ана ино ламиражо ҳамаш 100 сомон. Кадомиша ки гирен. Ина кушодагиша бинен хеле манекенда 100 сомон. духтаро киртои ипеки фасон овардагиан новинка. Ози ма шумода нишон метам. Ин нуқтаи савдо да 500 сомона сар када ипек меёбен. Ипекои хушрӯ то 1300 сомон. қиматон 1300 сомонай. Хулас аз машмода нишон метам кадомаш чанд сомай метавонен биёен доставкаам доран. Рақамошон ҳаст дар экран. Нависен доставка мекунан. Ана модель ҳози модели новинкае 800 сомон донада. Оптовиш бо арзонтарай чанд та ранг дора. Моделҳои фасонай мана бинед чӣ хушрӯ мана. Беҳад фасонак 800 сомон донада ипеки тоза турецки. Ана баъд бо ҳастай ҷада нигоҳ кунен расветкош. Расветкошам фасонай духчам аҷоибот духти хушрӯай. Ана бо дига моделая? Ҳам модел дига расветкаш. Мана чӣ тавре гуфтам нархи дона 800 сомон. Касоне ки оптом мегиранд ин нархо бо арзон мешава оптомда. Ина рангшам хушрӯай бирюзовии берангакай хелеая. Ира бинен материал мулоимай ипеки аҷоиб мулоими хушрӯ. Ягон чиша қафошам нишон тиҳен. Мана нигоҳ кунен ина цветшам цвети беҳтарин. Мана қисми қафош. Диден? Аҷоиб хушрӯ. Размеро то чандай? 52? То 54 будай. 54 размери калон хулас. Мана ай пеш бубинен чиқа хушрӯай манекенда. Мана 800 сомон донада оптовиш бо арзон мешава. Инош чанд сомай? Ха, ияма моделай гилиштига хе. Мана диден духтаро қа хушрӯчане. Ай пеш фасони бадай киртаакои ипек. Биёен ай пеш духтаро бинен. Хоҳен дархост кунен доставкатон кунан. Ина модело бошад фирмаи ламираж 1300 сомон. Бренди ламираж ипекои оригинал. Мана бинен. Ино купра ипекан. Барои авай хе нархгузорӣ шудагиай. Дар ҳақиқат ҳам сифати беҳтарин доранд. Ин моделша бинен бо чӣ хушрӯа. Ина арганзаву ипек якҷоя. ҳози остиншам нишонтон тим. Мана остинакаш бо ихеле омадаги будай. Диден ипеку арганза ҳардуша комбинированӣ кардагиан. фасони бад омадай. Ана тамошобинои киртоошонай бинен иёям новинкаошонай. Ин материалш ранги ипекай. хушрӯай неки материали фасонай оригиналай ай паделка бромадагай лекин аз ино оригиналай як бор бо хутон омадем бозор як бор муқоиса кунен ба харидорӣ кунен. Мана 350 сомон ҳамин рангшам маъқул шид бинен чӣ хушрӯай. Мана 350 сомон. Ана баъд ҳастай инаи модело инаи фасоно инаи фасоно и фасон хулас ҳамаи ҳамино 350 сомон. Инчунин ҳаст аз анаи модело иноям паделкош ҳастай. Аз ино бошад сифати материалаш дигаяй. Мана бо як бор чӣ тавре гуфтум омада хитон муқоиса кунен бинен баъд метонен ки харидорӣ кунен. Паплиношон инош ҳамаш пашрифи киртои Дубаю Туркияян. Мана иша бинен гилмаи даҳак беҳад хушрӯ. дӯстони азиз ана баъд бо ҳастай инаи модело. Инош чандан? Инаи боло. Ёра бинен ҳо. Ино 300 сомон, ана ино 550 сомон. Ина ипекои бархатдоро 550 сомон. Баъд медонен абайяҳои хушрӯ доранд. Ози абайяҳошонам нишон метам.
беҳад абаяҳошонам интихобшон бисёрай. Аз ин нуқтаи савдо аллакай ма чанд сол шуд навор мегирам, медонанд подписчикои мо, барое ки борои беҳтарин доранд. И абаётон чандиянд? Ҳамаша? Ина нигоҳ кунед, борои Дубай 550 сомон. Иҷа модел беҳтарин моделҳо пешниҳод шудагия. Мана новинка, аз ҳамаш бо расветка дорад духтаро. Мана шарф доранд, румол доранд баъзеҳош. И кирто чи? Анаи киртошам хушрӯи бадан, материалшонам хучонам сабукакан. Духучам нигоҳ кунед чӣ хел фасонай. Нархшон 600 сомон. Ё 600 сомон ай духтаро. Чандта расветка дора. Анаи боша 700 сомон. То забори Дубай. И қисми қафоша манам хел нигин дорай. Аз ино ма вилюша нишон дода будам 900 сомон оригинал. Ози боша анаи сабукакш омадай варианти тобистонаш. Ана иёш чи? И 600 сомон. Иам бори Дубай. Аз инам расветка ҳастай. Ана ино чи? Ина ё анаи варианто боша кадомеша ки мегирен духтаро 550 сомонӣ. Леки ҳамқа хушрӯе ҳастанд ки сабукакан. Чанд расветка, чанд модел. Ина моделоша бинен. Инаи моделш. Мана моделҳои беҳтарин. 550 сомон. Сабуки хушрӯ касе ки опт мегирад духтарако, ин нархҳо боз ҳам арзонтар мешаванд. Инаира бинен чӣ хел бидаястинаш бо. Мана инаи модела бинен. Моделшам хушрӯй аст ки хулас материалша хитон ки омаден ай пеш. Материалша қапен бинен баъд мефаҳмен ки чӣ қадar качествои беҳтарин дора. Мана и манекен да. Манекенам 550 сомон. Ай кирташ чи? 900 сом. Ина нигоҳ кунед. Инаи 550 сомон. Абая ази чанд расветка дора. Дубай анаи кирта 900 сомон. Аз инам расветкаҳои фасон дора. Яке кирта хушрӯи бадай духтаро ай пеш. Мана бинен, ира бинен чӣ хел ай духтур. Ай пеш хеле киртаи необычный бисёриҳо мекованд, анам хеле киртаи. Хулас биёен бохтон як маротиба тамошо карда бинен. Инчунин анаи намуд Дубаян ҳамаш киртаву абаяҳо кадомеша ки мегирен 800 сомон. Беҳад хушрӯ. Касе ки мисол барои савдо мегира, бурд мекунад духтаро, биёен бинен. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯай вариантҳои беҳтарин доранд. Иҷа двойка ҳастай, тройка ҳастай. Моделҳои беҳтарина. Ира бинен бо кори дастиян пешниҳод кардагиам бо нархҳои хубу дастрас. 800 сомон тамошо бино. Ози қисм дам нишон метиҳам. И болоям ҳамаша ҳамин нархай. Анами тараф ҳамаш Дубаи тозаяй 800 сомонӣ. Кадомеша ки мегирен духтаро пушаймон намешавен, зеро ки беҳтарин моделҳоянд. Ҳамаш новинкаяй. Мана моделҳои беҳад хушрӯ.